намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, аҳли фарҳанг ва ҷавонони шаҳри Ҳисор нахуст меҳмононро дар назди мамнӯъгоҳи таърихию кишваршиносии қалъаи Ҳисор пешвоз гирифтанд. конференсияи илмии амалӣ ки ба мавзӯи ҳунарҳои мардумӣ, эҳё, ҳолат, рушд ва дурнамо рабт дорад, меҳмонон аз ин мавзеи таърихӣ дида намуда бо таъриху тамаддуни ин минтақа ошно гаштанд. бояд гуфт ки бо иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст. имрӯз тамоми муассисаҳои давлатие ки дар мавзеъҳои зебои кишвар ҷойгиранд омодаанд ки сайёҳони дохиливу хориҷиро қабул ва бо фарҳанги миллии худ ошно созанд. баъдан дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор конференсияи ҷумҳуриявии илмии амалӣ таҳти унвони ҳунарҳои мардумӣ, эҳё, ҳолат, рушд ва дурнамо доир гардид. муовини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳмадзода Дилноза Даврон, муовини раиси кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Амонзода Ширини Шодӣ, намоядагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар мавзеъҳои эҳёи ҳунарҳои мардумӣ дар замони истиқлолият ва ҳунарманд ҳар куҷо сарфароз суханронӣ намуданд. ҳамчунин аз паёми президенти кишвар қайд карданд ки омӯхтани таърих танҳо ба хотири донистани гузашта нест, балки он дурнамоест ки роҳи ояндаи миллат ва пешомадҳои давлатдориро равшан намуда барои худогоҳии миллии ваҳдату ягонагӣ ва рушду тафаккури таърихии наслҳои оянда хизмат мекунад. мақсад аз баргузории конференсияи мазкур ин ошноӣ пайдо намудан аз урфу одат ва анъанаҳои шаҳри Ҳисор ба ҳисоб меравад. дар ин соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бояд мо кӯшиш намоем ки соҳаи сайёҳии худро рушд диҳем. соҳаи сайёҳӣ ин яке аз соҳаҳое ба ҳисоб меравад ки буҷети давлатро зиёд мекунад. давлате ки бисёри давлатҳои тараққикардаи ҷаҳон манбаи даромади зиёди даромади буҷетшон аз ҳисоби соҳаи сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. мо ҳам низ бояд кӯшиш намоем ки соҳаи сайёҳиро рушд диҳем ва Тоҷикистон дар нақша дорад ки то соли 2020 шумораи сайёҳонро то 1 миллион расонад. ин як иқдоми нек нисбати сайёҳон ба ҳисоб меравад. дар конференсия ҳамчунин дар мавзеъҳои эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва рушди он дар муассисаҳои таълимӣ, системаи вазорати меҳнат, нақши анъанаҳои миллӣ дар эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, баландбардоштани сифати маҳсулоти ҳунармандон иштирокчиён баромад намуданд. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақша дорад чунин конференсияҳои илмии амалиро дар дигар манотиқи кишвар идома диҳад.